Инамиҷа зиндагӣ мекунем, бачам, ҳам тала мекунем, ҳам дангича мекунем, ҳам хо мерем. Ин ягон раҳгазар омад, раҳ дамонда, меоем, ҷои хоб метунша, авқот инам хел када хай зиндагӣ кесем, бачам. Гуфте, ки баъзе одамҳоро пул надошта бошанд, намхела. Ин ҳозир карта, 100 бор шукр, агар 2 чини буфрӯшам, 4 чини ҳам хел мехӯранд, меранд. Пул надошта бошта, ман парво надорам, дуо метан, ӯ ҳам як ҷо дар кор меояд, бачам. Ина пул, мисол, и диноята кор биёяд, ӯ хел бепул додагӣ дар ӯ диноят кор меояд. Як доди мега, 10 мегирӣ. Ана ма барои ма парвои хел додан надодан надорам, бачаҷон. Хайна мекунем, ами ягон ташбута метаната, нами ҳам хумун мехӯрем, ҳам раҳакиё. Инама хел, бача. Хайр мекунем. Хайр, ҳо, 100 бор шукр, ҳазорон шукр, инама хел. Ай сар биё, рафтем, ки запись накам. Дар бораи ҳами ки чӣ хел зиндагӣ ки кардӣ ба шавҳара, чӣ хел шуморо додана, ҳоло чанд фарзанд, зиндагӣ чӣ хел гузаронед? Зиндагӣ ҳами солҳои пеш намепурсидан, ами падар модар касеро медод, мисол, амуро ҳу мегуфтӣ, и наврӯз дорем, рӯ намегуфтӣ, не, намегуфтӣ. Хай, яка зиндагӣ кардем ин то ҳами ҳозира, 100 бор шукр, панҷта фарзанди ҳаёт дорум, я 30-та наваса дорум, 15-та ҳаваса дорум. Ҳазор марта шукр, зиндагимон соз, ай нағз, ай тинҷа, хушрӯай гузашта. Наврӯид ҳами бисёр хонакилет мешанд, гапгардонам, бачам, нокоран. Мо гудака хов мекардем, дар як хови гудак ду тори сар ҳезум меовардама. Меомадам, хамирам расид, рост мекардам, мепухтам, баъд гудак бедор мешид. Ҳозир дастшон данами аллаву буҷумону памперс пӯшону ҳуйку бишко, ин ҳами хелан. Ҳозира наврӯид ай бехушай, бачам, ай бехуши хонакилет мешан, ай бехуши, мисол, ки ба ҳар роҳ меран. Ман айби мардон намекунам дар ин бора, айби заноно гап ногиранд. Барое ки ранги шумо зиндагии хушва хуш дошта бошанд, оилаи хушбахшанд, чӣ кор кунанд вай? Хай, ака, ура фақат гуфти, ҳаму телевизор да мега, ки я райҳона ка даҳан тамон, ҳами даҳаро ҷамъ кади, бачам, зиндагит хушрӯ мера. Ҳами марда ки ман 10-та рум да зан гирифта, ман то ба ҳолира санаш нигоҳ кардагӣ нестам. Зиндагимон хушрӯай, нағз гузаштест, ҳамаш бирафт, бо ҳам истод қатима. Кай дар ёшиш зан гирифт? Инам пириш ёшида мегирифт, ман мером нашу. Ана видеота бурда зан. Шумо гапгардонӣ мекардед нисбати шавҳар? Не, бача, не. Хай, ҳо, яке тезӣ мекарду, хаб мекардем бо ӯ, ки хаб мекард, бо хай, ака, серавне и қад меги занак ману, ака, бисёр фели хулиганӣ дорад, як яке меги, не ки ма бисёр гап наме. Ай гап ногардондану ай чира мо зиндагӣ хуб гузарондагиам то ҳозира. Ин ҳозир мардаку меоям, меёфка худ ҳамо геси як мере. Да чӣ мере? Ба мотоцикл мере, баъд дуси лодка да мезгаре. Мошин аст, ки бире дусе бош? Ҳаст, як бо айхмон дигар. Яъне ки ҳолам ишқтон ҳаст? Ҳо, 100 бор шукр.